санам гуфт ки бо ҷанговар хонадор мешавад. ба ҷуз оне ки ҷанговар буданамро ошкор кунам чорае надорам. тӯҳфаҳоро гирифтем, ҳама чиз омода аст. бисёр бӯй хуш дорад. ширинӣ ҳам омода аст. ниқобамро кашам, ҳамаш тамом. кани бинем худоё ба ман ёрӣ кун. офарин духтарам, ниҳоят ҳақиқатро худат дидӣ. бо ҷанговар хушбахт мешавӣ. модар, ман онро барои асабӣ кардани ҳиҷрӣ гуфтам. ба фикрам ту ҷиддӣ фаҳмидӣ. ай санам, ту магар масхара мекунӣ духтарам? бо ҷанговар хонадор мешавам гуфтӣ. шояд ҳар лаҳза метавонанд ба хозгории ту оянд. ман ягон мушкили дигар намехоҳам. кани ҳиҷрӣ, ин корро метавонӣ. худоё ба ман ёрӣ бикун. ай даро касе мезанад. ба худо домодам омадааст. бубинам кани. ай биё домодам. ай домодам. шоматон бахайр. шом бахайр. қодир дидӣ чӣ хел гул овардааст. ай домодам. ба худо медонистам ки меоӣ. ай инро бидор занакҷон. шербачаи ман, шербачаи ман. инро дор қодир. барои хозгории духтарам омадӣ ҳамин хел не домодам? биё, хуш омадӣ. биё кани, биё. ай духтарам, кани ба домодам ташаккургӯй. бубин барои ту чӣ хел дастагули зебо овардааст. ай писарам, ту ба ӯ аҳамият надеҳ, чунки туро дида ба ҳаяҷони зиёд омадааст. боз албатта ки омадани туро интизор набудем. домодам, падару модарат барои хозгорӣ чаро наомаданд, ё ин ки худат хозгорӣ мекунӣ? маҷбур накун чаманҷон. шояд масъалаи шахсие бошад. ай писарам, ё ин ки падару модарат вафот карданд? хайр, ин хел бошад чаро наомаданд? муҳим нест чаман. бо онҳо баъдан шинос мешавем. охир лутфан. албатта дуруст. тамом, ин хел бошад. худат духтарамро хозгорӣ кун писарам. ай чунин фурсатро дигар намеёбам. бо амри худо ва бо қавли пайғамбар духтаратон санамро барои худам хозгорӣ мекунам. модар, ту чӣ кор мекунӣ? албатта писарам ва духтарам аввалин бор якдигарро дида ба якдигар ошиқ шуданд. дигар ба мо гапе намемонад. ман духтарамро ба ту додам. ман ҳам духтарамро додам. охир ман хонадор шуда намехоҳам. ай қодир, телефонатро барор, бо домодамон як селфи гирем. кани ман наздиктар истам. модар, падар, шумо чӣ кор карда истодаед охир? ман бо ҷанговар не, бо ҳиҷрӣ хонадор мешавам. ай қодир, ба ин духтарат ягон чиз гӯй. ӯ чӣ мегӯяд? ҷанговар, гӯш кун, дар ҳақиқат бахшиши зиёд, аммо ман ҳиҷриро дӯст медорам. бо ӯ хонадор мешавам. муҳим нест санам.
метавонӣ бо ҷанговар ҳам хонадор шавӣ. Бе ин ҳам ҷанговар ман ҳастам. ҳиҷрӣ? санам? ай қодир, илтимос ба ман бигӯ ин хоб аст, чунки ин ҷанговар шуда наметавонад, яъне набояд бошад. ҳиҷрӣ, ту дар ҳақиқат ҷанговар ҳастӣ? бале падарҷон, манам. ҷанговар будааст. модарҷон, ҷанговар буданамро чаро бовар намекунед? Ман ҷанговарам. бале, нишон де. охир чаро бовар намекунед? худо бизанам, ман ҷанговарам. албатта, кани шартномаатро нишон диҳ. кадом шартнома? ҷанговар гуфта буд ки ниқобамро кашида наметавонам, чунки шартнома дорам. шартномаатро нишон деҳ. бале, нишон де. ҳиҷрие, аз куҷо меёбам акнун шартномаро? дидед охир, шартнома надорад, яъне боз мехоҳад моро фиреб кунад ки ҷанговар ҳастам. модарҷон, падарҷон, охир чаро бовар намекунед? Ба худо ман ҷанговар ҳастам. санам духтарам, дар ин ҳолат бояд чӣ кор кунем духтарам? бо усули классикӣ модарҷон. аллоҳу акбар, биё рафтем. ба ман бидеҳ духтарам. кани инҷо боз биё. ҷориб гирифтанде. боз худаш Кани инҷо ҷанговар буда. буда. санам, илтимос исто, Боз ман ҷанговар ҷанговарам. будая? модарҷон, ба худо ман ҷанговарам. ҷанговар будааст. кани исто, нагурез. ана ба ту исто. исто. нагурез. исто. кани исто, бо ин ҷанговар будааст. санам, ана ба ту, исто. ана ба ту ҷанговар. ана. ман ба ту нишон Ман чикор медиҳам. мекунӣ ту? ин ҷанговар худтарро модарҷон, бинад. ман исто. ҷанговарам. исто мегӯям. ана ба исто. ту.